Дуо кун. Аллоҳу акбар. Тарафи бачаҳое ки дар дурай падару модаранд, дар мусофиратанд, дар муҳоҷиратанд, масалан, ай тарафи ҳамво моро дастгирӣ мекунанд. Ё бисмилла, бо ма чак мекуна. Э, молодец. Мошинчабозӣ метавонӣ када? Қа. Қа. Бародароеро ки ҳуҷҷатҳошон тамом шудагия, метавонем ба акаи Муҳиддин муроҷиат кунед. Акаи Муҳиддин зиёда аз 7-8 сол аст, ки муҳоҷирони тоҷикро аз Москва, Қазоқистон мебарад, меорад, яъне хати сарҳад Москва, Қазоқистон. Ба акаи Муҳиддин муроҷиат кунед, одами боваринока. Айнои мо саломаш бирасонед ва иншоалло барои шумо тахфифҳо ҳам мекунад. Салому алайкум. Салому алайкум, Муҳаммад. Чӣ хел, Муҳаммад? Мо имрӯз Муҳаммада хабаргирӣ омадем. Муҳаммадҷон, чӣ хел, додарҷон? Биё, буфурор, иҷа буфурор. Хатша, ассалому алайкум, Муҳаммада. Ҳа, неоли камаша биши, биё. Салому алайкум, уҷиқи. Шинохти. Ё Акаша. Бисмилла, бо ма чак мекуна. Э, молодец. Чӣ хели? Муҳаммад. Салом кун, мача. Э, молодец. Чӣ хел, Муҳаммадҷон, созӣ? Салом кун. Акаш хат салом кун. Биё, мачак ши, биҷиқ. Э, молодец. Чӣ хел, Муҳаммадҷон, созӣ? Як дуо бите, Муҳаммадҷон. Ай баъзе чиёда солимода хубтарай, ки дуо медан. Назар, хола, шумо модаршон мешин? Хола, мо ҳам бачаи шумо хабаргирӣ омадем. Ваъда дода будем, рӯзи душанбе бием. Рӯз чандшанбе? Рӯз чоршанбе. Биё ҷо, Муҳаммадҷон. Муҳаммад, назар, холаҷон, хубе? Мо ба навор гирифтаистем, чӣ нестем, охирон против нестем. Не, шуморо бигирем, ам рӯтона маҳкам мекунем, намебиёед, ҷиқ нашавед. Муҳаммадҷон. Мардина хула. Муҳаммадҷон, ман туда бозича овардам, биё бирем. Те даста, Муҳаммадҷон. Не, ин ҳаминҷа мониш бесам, ба ҳаминҷа меорем. А? Охи чия? Мечерта. Муҳаммадҷон, мошинчабозӣ метавонӣ када? Қаб. Қаб. Қаб, дар дастам қаб. О, уҷа ту бира биши, дам. Уҷа биши. Биё, Муҳаммадҷон. Ҳозир, як дақиқа. Ора фуадам гиран ка бахшиша. О. Муҳаммадҷон, куна куртка калона Муҳаммада. Куна, Муҳаммадҷон, курткара пӯш. Биё. Кура пӯш меша, ина наша, бо дига шана пӯшона. Пӯш. Майда? Калона. Биё, даст авро. Биё, даста пӯшон, Муҳаммадҷон. Би даста бду. Чӣ хелай? Чӣ хелай? Нағзай? Молодец. Бе замокша маҳкам кунам. Баба, эка. Ку? Э, мошалло. Холаҷон? Ку, чӣ хелай? Хушрӯй? Гарм шидӣ? Ҳа? Э, молодец. Ту даҳақ холаҷон, мо размери пошана ки намедонистем, попши оварданем будем. Хай, пулша метиҳем, ба шумо попшиа бихарем, али холаҷон. Барои ки аку бира уҷа бозӣ кар, бидав, уҷа биши, бозӣ кар. Рафтем. Биёш. Муҳаммад, гарм шудак тама? Ҳадам. Ҳамҷа. Муҳаммадҷона дотиш ҳамун пиёза хачи фора хазон. Ма, иҷа биши. Инҷа бис. Ма Муҳаммадҷона дотиш маъқул шид. Домета. Танат гарм шид, Муҳаммадҷон? Э, молодец. Ин микрофона, Муҳаммадҷон. Ин ҳеч нест. Э, молодец. Фақат дуо кун, майли, Муҳаммадҷон? Биё. Дуо кун. Аллоҳ. Аллоҳу акбар. Ҳа, холаҷон, Ака, мо шуморо рӯтона камера намекунем. Як қаб мери ба. Ҳамин мисол, ҳамин ай тарафи бачаҳое, ки дар Майлаш. дурай падару модаранд, дар мусофиратанд, дар муҳоҷиратанд, мақсад, ай тарафи ҳамво моро дастгирӣ мекунанд. Мақсад, дар вақти намоз хондантон, дар ҳама вақт дар ҳаққи ҳамо дуо кунед. Иншоалло, худо хоҳад, бо мисол зурмон бираса, иншоалло, бо вақт ҷудо мекунем, бо хабаргирӣ мекунем, бо ёрдам мекунем. Ва мо, рости гап, размери почаша надонистем. Ягон сумакто метиҳем, баъд попшишам, мақсад, бихарем, холаҷон. Мета този бо. Акаш. Дар дасти худаш метӣ, майли, холаҷон, майна. Ба оча табте попшид бихара, майли? Майла. Ҳа, и чия, и чия? Пул. Ҳа, ила чӣ кор мекунӣ? Да. Ҳа, ту хирсан шудӣ, Муҳаммадҷон? Ҳа? Биё. Биё, биҷиқем, биҷиқем. Молодец, бачаи ба худо гарени, бачаи ба меҳрай. Биё. Биё, трам ачо хина, биё. Биё. Молодец, ба худо, як хел одамои солима, ба худо қасам, ёрдам мекунем, аймои қаминадорӣ намекунам. Майли, Муҳаммадҷон, хай акаша, хай ки акоша, хай ки. Хай какаша. Уҷада акоша хай ки, хеле ки раҳмат бугу акоша. Ина, раҳмат. Ман, холаҷон, дар ҳаққи ба ғайри бачаҳо дуогӯ бошед. Мо амакорам яди човардагием, ваям бечораро хабар бигирем. Ман, холаҷон, майли, Муҳаммадҷон, ту биши, хай.